ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. бародару дар рамбур имрӯза беҳтарин тракторон қимати арзону пачка ва кӯҳна ва баҳри шумо омода кардагим. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо як дона лайка аз шумо амиқа хоҳиш, як дона лайки бепула биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. дар шумо чизе маъқул бошад дар комментария бинависед. иншоалло мо баҳри шумо пешкаш мекунем ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсаби ман дар рӯи экранай бигиред, равон кунед. иншоалло мо баҳри харидоро пешкаш мекунем. аз шумо амиқа хоҳишам як дона лайки бо бигира фаромӯш накунед. бародарои азиз, курси имзо дар рӯи экран, видеоро то охир тамошо кунед. худо нигаҳбонтон бошад. трактори эронӣ соли баромадаш 2007 солай. қарор дорад дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ. плук дорад қатиш. номерои телефонишна дар поён. бародаро плукиш чоркорпусаай. нархша 95 000 сомонӣ мега. камтарак расход мега дора. трактор хуба, ягон камбудӣ мега надора. камакак расход дора, мегири ремон мекунӣ тамом. нархша 95 000 сомонӣ мега. бо савдо кардан мешавад. касоне ки харидор ё нашуд ами трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор МТЗ 80 соли баромадаш 1989 солай. қарор дорад дар ноҳияи ҳисор. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархша 31 000 сомонӣ мега. бо савдо кардан мешавад. трактор ягон камбудӣ надорад мега. ҳамаш 100%ай. аз 31 000 сомонӣ бо савдо кардан мешавад. бародарои азиз, касоне ки харидори аниқ бошед ё нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. трактор МТЗ Беларус соли баромадаш 2004 солай. қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Турсунзода. мотори состояниш ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. МТЗ 80 бародаро. нархша 150 000 сомонӣ мега. бо савдо кардан мешавад. трактор дар ҳолати кория, ягон камбудӣ надорад. 150 000 сомонӣ бо савдо кардан мешавад. касоне ки харидори аниқ бошед, нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор МТЗ 81 соли баромадаш 2013 солай. трактор дар ҳолати беҳтарина айҷӯш заводид мешавад. ҳамаш 100%ай. ҳуй кардагӣ нест. ҳамагӣ коркардагиш 2450 соат гаштагия, як даст қатӣ. бо савдо кардан мешавад. нархиш 160 000 сомонияй. трактор қарор дорад дар шаҳри бохтар, қурғантепа. ина бародару балоношам нави созанд. ягон камбудӣ надорад. трактор ҳамаш 100%. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор МТЗ 320 14 соли баромадаш 2012 солай. трактор дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. нав ай Москва овардагиай бародару. нарх қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони ҷомӣ. нархаш 80 000 сомонияй. бо савдо карда мешавад. трактор ягон камбудӣ надорад. нав ай Москва овардагиай бародаро. ина трактора худтон бинед. касоне ки харидор ё нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор МТЗ 81 соли баромадаш 2004 солай. трактор дар ноҳияи Шаҳристон қарор дорад. нав ай Россия овардагия, ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. пешда бо савдо карда мешавад. нархша 130 000 сомонӣ мега. пеши техника мега бе бо савдо карда мешавад. нархиш 130 000 сомонияй. ина ҳуҷҷатош бародаро. касоне ки харидори нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор МТЗ 82 қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз бародаро. дар ҳолати беҳтарин аст. нав ай Россия овардагиай. нархша 80 000 сомонӣ мега. трактор дар ҳолати хубай бародаро. ягон камбудӣ надорад мега. заводид мекунӣ, ҳай мекунӣ, фақат ҷифт мекунӣ замин. нав ай Россия овардагиай. касоне ки харидор бошед, нархиш 85 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидоре, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, занг занед.
трактор МТЗ-82 бародаро дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад мега. Қарор дорад дар ноҳияи Деваштич. нархша 70,000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. Ина бародаро трактора хитон бинед. Дита балони пеш камакак лист, яъне қафош наван. 70,000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат занг занед. трактор МТЗ-82 бародаро соли баромадаш 2008 солай. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад. бе камбудияи трактор қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархша 130,000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. трактор нави созай бародаро, беҳад трактори хубай. 130,000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор 80-1 қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент. трактор аз Россия овардагӣ 2 моҳ шид. камбуди коробка ягон чӣ надорад. краска кардагӣ ҳамаи ҷош 100%. ҳамаш кор мекунад. нархша 65,000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. ина бародаро трактор ай Россия 2 моҳ шидааст оварданаша, ҳамаш 100%. краска каги ҳамаш нав соз. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор Юмуз МТЗ-8040 соли баромадаш бародаро 2007 солай. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳама ҷояш 100%. ҳамаш 100% бародаро, ягон камбудӣ надорад. нархша 110,000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. ина бародаро трактора хитон бинед. состоянии соза ягон камбудӣ мега надорад. тилишкаш ҳам ҳастак. 110,000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашод ами трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. трактор Т40 қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад. ҳамаш 100% бародаро. нархша 25,000 сомонӣ мега. трактор камакак солш рафтагия каҳнатара, яъне ки ҷиф мекунӣ бародаро, соза мега. нашод завадид кунӣ ва ҷиф куниш созай. 25,000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашод трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. ина бародаро покришкаи фурӯшӣ барои тракторора қарор дорад дар шаҳри Душанбе. размерош 18x442. 100% размер, ягон камбудӣ мега надорад. нархша 5500 сомонӣ мега. намедонам ё ҳардиша мега ё ядонаша бародаро, рости гап нафаҳмидам. хай хитон занг занед, рақамҳош дар рӯи экрани шумоай. марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин покришкафурӯш дастрас кунед. марҳамат. трактор Юто 904 соли баромадаш 2006 солай бародаро. трактор плуг, чизил, комплект қати савдо мешавад. ина бародаро бо чӣ ту мефурад? ҳамаи чизаш қати фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 120,000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад мега. касоне ки харидоро ё нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. ҳамаш 100%. марҳамат рақамҳо қатъи занг занед. трактор Т40 қарор дорад дар ноҳияи Конибодом. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад мега. соҳиби ҳамин трактор гуфтагия бародаро, ҳамаш созай мега, ягон камбудӣ надорад. нархша 26,000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. хай бародаро краскаш паридагӣ ва трактори кӯҳнае бародаро, неки нашо ҷифкунӣ ва дигар чизош созай мега, ягон камбудӣ надорад. ҳай мекунӣ, фақат замин ҷиф мекунӣ, мегардӣ. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. трактор Юмуз қарор дорад дар шаҳри Исфара бародаро. трактор дар ҳолати техникӣ қарор дорад. бо плугшам фурӯхта мешавад. онам плугшам қатишай бародаро. нархша 35,000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. ина бародаро ҳам трактор ҳам плугш
35000 сомонӣ беҳад арзон. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор Т40 қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад. состояниш беҳтарине мега. занг занед, бо муомила мекунем. нархша бародаро 20000 сомонӣ мега. ина 20000 сомонӣ мега, бо занг занед, муомила мекунем, бо савдо мешавад. касоне ки харидор ё нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. тракторани состояниша бинед, нави созе мега, ягон камбудӣ надорад. марҳамат, рақамҳо қатъӣ занг занед. трактор Yuto X 1304 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бародаро, тракторро пачкан ё ҳама чизаш 100%, ягон камбудӣ надорад. тракторро беҳад бисёр, заводи трактора дар Душанбе, бародаро, нархаш 380000 сомонӣ. пачка клёнкаҳои сиденикаш кандагӣ нестанд. 380000 сомонӣ мега. хай бо мумкин савдо кунанд. касоне ки харидоре, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин тракторро дастрас кунед. марҳамат, занг занед. диска ва покришкаи фурӯшӣ, бародаро, қарор дорад дар ноҳияи Рашт. 285 475 намедонем барои чия, балон барои трактори 285 475 ва дигароншан фурӯхта мешавад. мақсад инара ҳама чизаш нависагиай. нархша 10000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. марҳамат, занг занед. трактор соли баромадаш 2015 солай. плуг чизилаш қатъиян фурӯхта мешавад. аккумулятори нав дорад, состояниш навай. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 45000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. трактор 100%, ягон камбудӣ мега надорад. дар ҳолати корияй. касоне ки харидор бошед ё нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо 45000 сомониш мега, бо савдо мешавад. рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор МТЗ 825 дар ҳолати корӣ қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад. нархаш 155000 сомонӣ. ина бародаро, аз Европа овардагия мега. Европа 155000 сомонӣ, бо савдо карда мешавад. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. касоне ки харидори нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, ина бародаро, трактори пачка. марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор Т28 қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад мега. соҳиби ҳамин трактор гуфтагия, бародаро, дар ҳолати хуб қарор дорад. нархша 25000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. ина бародаро, трактора худтон бинед. касоне ки харидори нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бародарои азиз, ҳазор раҳмат барои дастгиритон. худо нигаҳбонтон боша. ҳар рӯз иншоалло беҳтарин видеоро аз канал тамошо карда метавонед. ҳазор раҳмати калон, бародарои азиз.